аввало ассалому алайкум тамошобинони гиромии канали Fars One. Ман бо шумо Толиб Шоҳ. дӯстони азиз, дар ин видео ман барои шумо махсусан овоз додам. Видео аз Узбекистон, мол бозори Марғилон гирифта шудааст. дӯстони азиз, дар ин ҷо номерҳои клиент онҳо номерҳои Узбекистон ҳастанд ва ҳатто суммаи узбекиро мо истифода бурдем. ва дӯстони азиз, ман боварӣ комил дорам ки видео барои шумо писанд мешавад. агар писанд шавад, ҳатман тугмачаи лайкро пахш кунед ва ба канал обуна нашуда бошед, айни ҳол обуна шавед. дӯстони азиз, ба дӯстони худ инро падилитсия кунед ва дар комментария фикру ақидаҳои худро гузоред. аз мо дур набошед, бо мо бошед, мо видеоро сар кардем. инак мо видеогириро оғоз кардем бо качествои хуб формати 4К гӯспандҳоро барои ҷилодор ва хуб дидани шумо. барои наворо сар кардан аз гӯспандҳои ҳозир истода корро сар мекунем. 4 миллионӣ гуфта истодаед? ҳамин тарафро аз 4 миллион кам ҳисоб кардан гирам. аз 4 миллион кам мешавад. то кадомиша? ҳамин паҳлӯяш. ҳамин як тарафаш. чӣ қадари қиматшон карданд? 3 миллионӣ карданд. 3 миллионӣ карданд. инҳо чанд сола мебошанд? 4 сола. 4 сола? 2 сола. 2 сола буданд. қушқорҳои 2 сола 3 миллионӣ карданд. ин парангиҳошон чанди? 3 миллион. 3 миллионӣ? бале. 2,800. 2 миллиони 800 ҳазор надодед бад? не, надодам. чанд сола мебошанд инҳо? чӣ гуфте? чанд сола инҳо? барача ҳастанд. ӯ парангиёш 4 дандона, и парангиёш ҳоло барача аст. вай парангиёш чӣ? вайёрам барача ҳастанд. вай параи охираш 2 дандона, и парааш 4 дандона, дигарёш барача. номери телефонатон чанд? 94 576 72 17. телеграм, ватсап доред? ҳаст. гӯспандҳои дигари бародарро нишон дода гузашта рафта истодем. бародар, чанд пулӣ гуфта истодед? 2 миллионӣ кам мешавад. 2 миллионӣ кам мешудааст. чанд пул кардаанд? ҳозир бастем. ҳозир баровардед? гӯспандҳои қирғизистон. гӯспандҳои қирғизистон, Бишкек. солҳояшон чанд мебошад? барача ҳастанд ҳоло. чанд моҳа мешаванд? 1,5 сола шуданд. 1,5 сола шуданд. чанд пули қимат мондед? савдо мекунем. ин парангиёш чӣ? 1 миллиони 600 ҳазорӣ ҳар дуи инҳо. ҳар дуи инҳо 1 миллиони 800 ҳазорӣ. ҳар дуи ин 2 миллионӣ мебошад. 91 674 77 39. телеграм, ватсап доред? ман ин хел чизҳоро намедонам. телеграм, ватсап надоштаанд. чанд пулӣ медиҳед? 2 миллион гуфта истодаед? бале, 2 миллион камтар. 1,5 миллионӣ мешавад? ба таби дил карда медиҳем. 1 миллион 600, 1 миллион 700. биён савдо мекунем. аз они шумо аст? чанд пулӣ қимат доранд? 4 миллионӣ гуфта истодаед? ҳамааш як нарханд? фаҳмо. чанд пулӣ нарх карданд? карда истоданд ҳар хел. чанд сола ҳастанд инҳо? чанд сола? 4 дандона. чанд пулӣ қимат доранд? 37. боз доред? қушқорҳои калон буданд, чашм нарасанд. номери телефонатон чанд? 93 306 40 62. телеграм, ватсап доред?
Telegram, WhatsApp доранд. Ин тавр қушхорҳои калон боз доштаанд. Занг зада боз гап мезанед. инак ба тарафи дигар мегузарем. Дар ин тарафи дигар каме майдатар, яъне барачаҳо ҳастанд. инҳоро чампулӣ гуфта истодед, бародар? чампулӣ қимат доранд. ба нархи оптумӣ? бале, ба нархи оптум. 18-20 1 миллион 800 ҳазор 2 миллионӣ. ин парангиҳош калонтарошанд? нархҳои оптумиашон чанд? 1 миллиону 800 ҳазорӣ буданд. ҳоло нарх накардам? Не, ҳоҷиб ҳастем. солҳояшон чанд бошад? аралаш барача нав дандон вайрон карда истодаанд. тарафи дуюмангитон каме майда будааст. суёқ интихоб дар дасти шумо. қуюқ суёқ интихоб карда гирифтан. номери телефонатон чанд? 99 931 83 50. телеграм, ватсап ҳамаш ҳаст. телеграм, ватсап, ҳатто тикток ҳам доштаанд. ба бародар занг занед, ҳатто даставка ҳам доштаанд ба Ӯзбекистон. зебогӣ доранд барои бозор. чӣ қадари қимат доранд? қучқорҳо 2,5 миллионӣ буданд, 2 сола. дигаронашон чӣ? ҳамаш 2 сола. ба нархи оптумӣ чампулӣ медиҳед? 200 ҳазорӣ, 500 ҳазорӣ аз ин майдатарашро фурӯхтем. аз ҳамин каме майдатарашро 2,5 миллион фурӯхтед? бале. чандтоашро фурӯхтед? 2 тоашро. донабаи каме қиматтар оптум 200 ҳазорӣ фурӯхта истодаанд. номери телефониатон чанд? 91 130 47 43. телеграм, ватсап доред? ҳаст. даставкарам доред? ҳаст. муомила кардан мегиред ба бародарон занг зада. дар давоми видео ба шумо ин тавр гӯспандҳорам нишон дода гузашта меравем. чампулӣ қимат доранд. 2 миллионӣ. ба нархи оптум чанд? 1 миллиони 900 ҳазорӣ медиҳед? боз доред дар хона? чӣ қадар доред? 30-40 та ҳаст. 30-40 та ҳаст? ба нархи оптумӣ 1 миллиони 900 ҳазорӣ. боз арзонтар намешавад? Не, дигар арзон намешавад. даставка ҳам доштаанд. ба даставкаш 1 миллиону 900 ҳазорӣ медодаанд. фақат ба Тошкент даставка мекунем. номери телефониатон чанд? 90 535 1083. телеграм, ватсап доред? телеграм, ватсап доштаанд. ба бародароне ки барачаҳои майдаро пурсидан, махсус ба онҳо ин наворо рост мекунем. 3 моҳа оптум чампулӣ медиҳед? ба нархи оптумӣ 1 миллиону 400 ҳазорӣ медодаанд. агар 1 ё 2 дона гиред, 1 миллиону 500 ҳазорӣ медодаанд. ба нархи оптумӣ 1 миллиону 200, 1 миллиону 300 ҳазорӣ имконият ҳаст. ба нархи оптумӣ 1 миллиону 300 ҳазорӣ савдо шудааст, аммо нафурӯхтаанд. гӯспанчаҳои тозаи Ҳисор. номери телефониатон чанд? 99 828 11 60. телеграм, ватсап доред? телеграм, ватсап доштаанд. инҳорам аз шумоанд? бале, аз мо. инҳо чанд моҳа бошанд? 6 моҳа шуданд вақти емхӯриашон. дар инҷо хубтарошро нигоҳ доред ба фикрам. ба оптум чампулӣ гуфта истодаед? аз 1,5 миллион камтар мешавад. нархи охирро гӯед? 1 миллион 300 ҳазорӣ медиҳам. 1 миллиону 300 ҳазорӣ медодаанд. номери телефониатон чанд? 99
828 11 60. инак қушхорҳои навбатиро мо барои шумо нишон дода истодем. бародармон аз сурхандарё омадаанд. ба бозори марғилон комбинат узбекистон 2 миллиону 600 ҳазорӣ гуфта истодаед. 2 миллиону 600 ҳазорӣ гуфта истоданд. қушхорҳои сурхандариё чампулӣ карданд. ҳоло савдо нашудааст. ҳоло савдо накардаанд. ҳозир ба марди савдо карда ба чанд пул надодед? ӯ 2 миллионӣ гуфт. ба савдо кардан ҳам намеарзид. аз 2 миллион пас намешавад. 2 миллиони савдо кардан ба савдо кардан ҳам намеарзад гуфта истодам. инҳо гӯспандҳои тозаи сурхандариё ҳастанд. ба оптумӣ чанд пулӣ медиҳед? 2 миллионӣ медиҳам. номери телефонатон чанд? номери телефонатон чанд? 94 355 77 76. ҳозир дар ин ҷо савдо шуда истода буд. 1 миллиону 9500 сумӣ надоданд. аз 2 миллион кам намешудааст. боз ҳамин тавр 50 таи дигар доштанд. занг зада боз савдо мекунед. видеои навбатиро аз гӯспандҳои бародарони марғилон гирифта истодем. 3 миллионӣ нарх моданд. ба нархи оптумӣ арзон мешавад. 3 миллиони 200 ҳазорӣ. 3 миллионӣ намешавад. бародар мегӯянд ки 3 миллиони 200 ҳазорӣ нархи охирамон. даставка ҳам карда медиҳанд. чанд сола мебошанд инҳо? барачар ҳам ҳаст, шашак ҳам ҳаст. кадоми инҳо барача аст, кадомаш шашак? як нигоҳ карда баромадан дар кор. номери телефонатон чанд? 90 230 13 51. телеграм ватсапро дар дигар номер доштанд. дар ин фақат занг мезанед.